осон. از اپ استور و پلی مارکت بارگیری کنید. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали ЮРИСТ. имрӯза видеои мо оиди гарон будани чиптаҳо ва баъд оиди як қонуни нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо оё мерасад ё ин ки не. ҳоло ин қонун пешниҳод шудагиай, баҳсҳо дар ин бора зиёд рафтааст. ҳозир дар идомаи барнома ҳамаша ба шумо мефаҳмонем. Оиди гарон будани чиптаҳо яъне ки бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон нархи чипта 395 еврора дар бар мегирад. Ба нархи рубл агар дар назар бигирем аз 45000 рубл то 47000 рубл дар бар мегирад. Ва бисёр одамо пурсон мешаванд ки оё сабаби қимат будани билетҳо дар чиай ва оё арзон мешаванд ё ин ки не. Ва дар иҷа сафири ҷумҳурии Тоҷикистон Имомуддин Саторзода дар ин посух ҷавоб додагиае ки гарон будани нархи чиптаҳо якчанд сабаб дорад. яке аз сабабҳош ҳамие ки нархи сӯзишворӣ қимат шудагиае гуфтагиае ва яке аз сабабҳош бо ие ки айни ҳол беморие ки рафтесай, мисол аз Тоҷикистон пеш аз парвоз кардан дохили ҳавопаймора дохили самолёта дезинфексия мекунанд. яъне ки дезинфексияе ки дар самолёт мекунанд ана ҳамурам нархи гарон доштай ва баъдан вориди Россия ки мешавад дар шаҳри Москва бигем дар аэропорти Домодедово дар уҷарам низ анамун ҳавопаймора дезинфексия мекунанд ва урам низ нархи гарон ба ҳисоб мерафтай. Ва боз яке аз сабабҳои қимат будани нархи билет ҳамие ки мақсад вақти парвоз кардан дар вақти нишаст дар самолёт фосила байни анамун шаҳрвандон дида мешавад. мисол мегирем бародаро, вақтҳои пештар вақте ки беморӣ набуд дар дохили самолёт 100-150 нафар бари якдигар нишаста мерафтанд ва сабаби асосии қимат будани билета ҳамира қайд кардагиянд ки дар айни ин беморӣ дар дохили самолёт фосила гирифта одамҳо дар ҳамун ҷоҳои нишасти худшон мешинанд. агар ки самолёт 150 ё 190 одам бибара, лекин дар ин вақт мумкин ки 90 та 100 та одам мегира ё 80 та одам мегира, ба хотире ки мисол одамҳо аз якдигариш 1 та 2 та сидени дур мешинанд. ҳамин чизҳоро мисол овардагиянд ва гуфтагиянд ки ба ҳамин сабаб нархи билет гарон шудагиай ва ин чиз то куҷо ҳақиқат дорад ё ин ки не. шахсое ки ба самолёт сафар мекунанд ба Россия ё ки аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон, у шахсиятҳо низ аз мо хубтар медонанд, чунки уво ворид мешаванд ва ин чиза ба чашми худшон мебинанд ки чӣ хелай. ва оиди қонуни нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки қонун ҳоло ба имзо расидагӣ нестай, ҳозир мефаҳмонем ба шумо. қонуни нав дар мавриди талоқ кардан, яъне ки вакилони ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кардагиянд барои аз 3 сол то 5 сол аз озодӣ маҳрум кардани мард барои бо тариқи телефон ҳамсари худша талоқ додан. мисол мегирем дар имрӯзҳо ба чашми мо шумо ин чиз бисёр дида мешавад ки мақсад худованд аввало ки ин рӯз дастари ҳечка наёяву зиндагии ҳама тинҷу ором бошад ва ин чизҳоро не ки мо шумо бисёр мебинем. бо тариқи телефон мумкин ҷавоби ҳамсари худша метиҳад ё ки ба тариқи SMS. ана ҳамин чизҳоро вакилони ҷумҳурии Тоҷикистон мушоҳида кардан ва ҳамира ҳаллу фасл кардастанд ки ҳамин қонун ба имзо бираса ва ҳар нафаре ки ҳамин кирдора ба амал меёра, мисол бо тариқи телефон ё ки ба тариқи SMS ҳамсари худша талоқ метиҳад, яъне ки ҷавобша метиҳад аз озодӣ маҳрум кунанд ҳамун марда аз муҳлати 3 сол то 5 сол. ва дар ин маврид мо шуморо фаҳмондем бародарони азиз. ҳозир бо ҳамун нусхара як бори дига мефаҳмонем. ин чизе ки ҳозир мо мехонем аллакай таҳлил кардем, лек ба ҳар ҳол як бори дига аз рӯи нусха мехонем. бо диққат гӯш кунед. дар ҷумҳурии Тоҷикистон агар расман талоқ додани ҳамсар тариқи телефон манъ бошад, аммо чунин ҳолатҳо ангуштшумор нестанд. дар робита ба ҷилавгирӣ намудан аз пошхӯрии оилаҳо, вакилони тоҷик пешниҳоди ҷадидро
пиёда намуданд. Вакилон тарҳеро омода намуданд ки барои талоқи телефонӣ ҳабс татбиқ шавад. Онҳо хостори онанд ки ҳамсарон барои талоқ додани занҳои худ тариқи телефон бояд аз 3 то 5 сол равонаи зиндон шаванд. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳарчанд талоқ додани ҳамсар тавассути телефон манъ аст, вале чунин ҳолатҳо зиёд рух дода мешавад. Ба иттилои Кумитаи иҷтимоии оила ва ҳифзи саломатии Маҷлиси намояндагон соли гузашта дар кишвар 12500 мавриди талоқ сабт шудааст. Ин рақам 2 сол пеш ба 10,000 маврид баробар буд. Пештар Шӯрои уламои Тоҷикистон низ дар посух ба суоли як корбар риоҷ набудани талоқи телефониро таъкид намуд. Ин ниҳоди динии кишвар гуфт дар маросими никоҳ шарт аст ки арусу ҷавон бо шоҳидон дар як маҷлис ва як макон ҳузур дошта бошанд ва суханони якдигарро мустақиман ё ба воситаи вакил шунаванд. Шӯрои уламои кишвар гуфтааст талоқ додан тариқи телефон низ эътибор надорад. Бародарони азиз, ҳамин нусхаро ҳозир мо ба шумо фаҳмондем ва як бори дигар хондем. И буд пешниҳоди вакилон. Сабаби ҳамин қонуна ба имзо расиданашон чие ки вакилони ҷумҳурии Тоҷикистон мушоҳида карданд ва аз назаргузаронӣ карданд ки ҳамин ҳолатҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст. Яъне агар ба тариқи мисол бигирем, ягон нафар дар Федератсияи Россия қарор дорад ва ҳамсараш дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар оила байни онҳо якдигар нофаҳмӣ мешавад. Зан дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва шавҳар бошад дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дорад ва дар сари ғазаб бо тариқи телефон ҷавоби ҳамсари худша метиҳад. ё ки мисол мегирем дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам низ қарор дошта бошад яке аз оилаҳо мушкилиҳо ва проблемаҳои худшон надоранд, ҳамин мушкилиҳо ба миён меояду ҳамсараш мисол қарз мекунад ва хонаи худшон меравад ва мард дар ин ҳолат бо тариқи телефон ё ки бо тариқи СМС ҷавоби ҳамсарша метиҳад. Барои оилаҳо бисёр ва зиёд пош хӯрдану вайрон шидани ана ҳамин шаҳрвандон вакилон ба як хулосае омаданд ки барои ин гуна амал нисбати ҳамун шахсият ҷазои ҷиноятӣ пешбинӣ шавад ба муҳлати аз 3 то 5 сол аз озодӣ маҳрум кунанд. Ва ногуфта намона ки ин қонун ҳоло ба имзо расидагӣ нест ва ира вакилои ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кардагиянд то ҳол ҳал фасл кардасиам бояд баррасӣ шавад. ва дар як мавзӯи дигар камтар маълумот метиҳем ба шумо. Бисёри нафарҳо савол менависанд ки оё дар ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол гузаронидани тӯи арусӣ ва домодӣ иҷозат ҳаст ё ин ки не? Бале бародарони азиз, иҷозат ҳастай, лекин азбаски касал зиёд паҳн нашава ва аз якдигар ба якдигар нагзаранд, мабодо яке касал дар байни ҳамун тӯйдоро набоша, ба ҳамин хотир ин чиз зери назорати танзим қарор дорад ва тӯи арусиву домодӣ бояд дар доираи нафарои кам гузаронида шаванд. Яъне ки мисли пештара 150 нафару 200 нафар айни ҳол мумкин нестай бародарони азиз. Тамошобинони азиз, ҳамин буд навори имрӯзаи мо. Наворҳои нави моро интизор бошен. Дар канали ЮРИСТ обуна шидана фаромӯш намекунем. Агар ягон савол дошта бошен дар Инстаграм саволҳои худтона равон кунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.